Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хуб бародаро, апаҳо, хоҳаро, видеоро то охириша тамошо кунед, лайк монед, менехтон дар комментарий нависед, барои реклама дар номерои админ зан занед, ҳатман кӯмак мерасонем. Хуб дӯстон, хонаи навбатӣ мо қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. ина хона дарвоза ӯз медароем ба даруни хона маълумоти пурра метем дӯстон. хона гуфтем қарор дорад дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, дар маркази шаҳр, минтақаи стадиони Спартак, назди боғи кӯдакона, канори роҳ қарор дорад хона. 30 сотиқ замин, хона аз ду ошона иборат аст, 8 комната, дар маҷмӯъ аз 500 квадратни метр иборат мебошад. ғайр аз 500 метри квадратӣ ёрирасон дорад, аз ҷумла гараҷ барои мошин. ина дӯстон, ошхонаи тобистона ва дигар ҳуҷраҳо, як террасаи 15 ба 5 димошонада. ҳоҷи ҳамаша маълумоти пуррара метиҳем дӯстон. аз ин 30 сотиқи мебинед дӯстон, аз ин 30 сотиқ 10 сотиқаш боғ мебошад, ки дарахтони гуногун мевадиҳанда дорад. ина дӯстона, кухня, мақсад ҷои дидонхона. инҷаш кухня летня, инҷа ҷои ошхона, дидонхона дӯстон. се намуд дегҳо, система отоплени хона дора, тёпли полам ҳаст. ҳар як хона кондитсионер дорад дӯстон. свет аз ду хати барқӣ иборат аст. як се фаза дорад, ду фаза дӯстон. сета санузел. хона аз ғишти пухта сохта шудааст. гуфтем ки 30 сотиқ замин обшӣ, 8 дар хона дӯстон. даҳ сотиқаш боғ. инҷа гаража. инҷа ҷои ҳоҷатхона, парадам ҷои ҳоҷатхона дӯстон. ҳозир ба даруни бино медуроем. хонаро як ба навор мегирем. нашод чизе асбобҳои хона дӯстон, ҳама чизи асбобҳо меистад. як кат ростакӣ, пансад гуфтем метри квадратия дӯстон. як холи калон, ҳар як хона кондитсионер, топли вадивноям дора, полам ҳам отопление. меҳмонхона.
дуюмги хона. гуфтем ки хонао ба кирпичи пухта бардошта шудааст. семги хона дӯстон. чурумгиш дарунда. бахча ҷои душивои санузел аст. хуб мебароем дӯстон ба дуюм ошона. як чалёви калон, террасаи гуфтем ки 15 ба 5 такшама мехебед, болошам пушондагия. пара дида будем дӯстон, ҷои ошхона, дидонхона, кухня буд. парадам раҳдура лисиса. хуб дуюм ошона дӯстон, се дар хона, як холи хол нест дӯстон, ин хона ду дар хона дар як алоҳида бигем, ду дар хона, як дар хонаи дигаш алоҳида. обши се дар хона дар дуюм ошона. хонаи дарунги.
خب یک تیرزا دوستان از طرف دروازه، از دو تیرزا دیگه از باری خانه، دو تیرزا از باری خانه. یک خانه دیگه است. مایشان با نوار میگیریم دوستان. جوی انبارخانه. نشد اسباب‌های خانه گفتیم که دوستان اسباب‌های خانه میستن. خب در این خانه یک تا جوی گاردیرоб گفتیم اونجا داره. تمام. از میریم کухня رو نشون میدیم در پایان. بعد نرخ خونه را گپ میزنیم دوستان. راستکش کухня دوستان اینجا دیدیم. گفتیم یک کات راستکش کухня میشه. یک کухня کلام. خب دوستان یک بار دیگر تکرار میکنیم. خانه قرار دارد در ناحیه اسماعیل سامونی در مرکز شهر، منطقه استادیون اسپارتاک، نزد باغ کودکانه کناری راه قرار دارد. خانه 30 сотик замин аз ду ошуна иборат аст. 8 комната дар маҷмӯъ аз 500 квадрати метр иборат аст. غیر از 500 متر کвадрати дигар ҳуҷраҳои ёрирасон дорад, аз ҷумла гараж, нишон додем дӯстон гараж ва гараж барои мошин, ошхонаи тобистона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон дӯстон. аз ин 30 сотик 10 сотикаш боғ мебошад дӯстон, ки дарахтони гуногун мевадиҳанда дорад, система отоплени дорад, топли пок дорад. غیر از این هر комната кондиционер ҳаст. свет аз ду хати барқӣ иборат, се фаза, ду фаза, обши сета санузел дӯстон. хона аз ғишти пухта сохта шудааст. имконият дорад ки ресторан, кафе, офис, корхона, маркази савдо ва дигар
иншоот ба роҳ монда шавад. нархи хона дӯстон $400,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 919 56 56 25. муомила дорад дӯстон. имкони савдо ҳаст.